салом алейкум бародаро. ин дарвозаи номаш хайтекс размер 4x3 нархш 7000 сомон то часпондан шай бародар. материали средний материал яка мақсад ки нормальный яка наиш дв чандаи се бачорай нархш 4500 сомон ишан хай ами нархай ам нарша гуфтем бо савдо мекунем иншоалло. на марҳамат ака даро ду қават 90 бадан размерашон ана ду қават оҳананд нархш 850-900 сомон аст. на марҳамат тамошо кунем. барои заказ дар рӯи экран рақамҳои рӯи экран занг мезанен ҳамун усто худаш гап мезанад.